ва ҳалли масоили марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон. Ман дар Русия ҳастам. Занам паспорти Россия дорад. Даъваткунӣ ба хизмат мегам продлит шуда. Ҳамин рост бошад. Аз расе ки баромадӣ яъне бо тариқи запрет на въезд меброӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дороҳои гиёҳӣ дар коранд ҳатман тамошо кунед ва заказ бикунед. Ширкати Шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. Барқарорсозии қувват ва нес кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин дороҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сазовори ҷоизаи байналмилалии сулҳ бо номи Толстой. Ва президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Санкт-Петербург чӣ ҷоиза супориданд? ҷоизаи байналмилалии сулҳ бо номи Лев Толстой супорида шуд. Сарвари давлати тоҷикон ҳамроҳи роҳбарони ду кишвари ҳамсоя Қирғизистон ва Ӯзбекистон барои саҳми бузург дар таҳкими сулҳ ва амният дар минтақа моҳи сентябри соли 2025 ва ҳалли масоили марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон ба ин ҷоиза сазовор гашт. Ҷоизаро роҳбари ҳайати ҳакамони ҷоиза ба соҳибон тақдим намуд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шикеле ки медонед ба сафари корӣ ба шаҳри Санкт-Петербург сафар карда буданд. яъне ки дар ин сафар президент соҳиби ҷоизаи сулҳ гардид ва ин бигем як фахри миллату фахри тамоми тоҷикон бо чунин пешво мебошад. ин буд як информатсия хостем ки дар ҳамин мавзӯъ камтарак суҳбат кунем ва бифаҳмонем ва умедвор ҳастем ки президенти мо боз ҳам аз дида ҷоизаҳои хуб ва арзандатара соҳиб мешавад. Аммо низ ҷавонони миллат кӯшиш мекунем ки доим дар фикри ободӣ ва пешрафти ватану миллат бошем. Комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бародаро, кадомед ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен бо шофёрои бо таҷриба ва боваринок. Рақамҳое ки мебарояд занг бизанем, баъд аз са границара худо хоҳад соҳ саломат худшон мегзаронам шуморо. Як нафар нависондаи: акаҷон амнистия кай мешавад? Ҷавоб деҳ. Дар бораи амнистия информатсия нест бародарони азиз. Чиқале ки мо гуфтем дар чӣ масъалае ки мо гап намезанем, яъне ки дар ин масъала навигарӣ нестай значит. Як нафари дигар нависондаи: салому алайкум акаи Сорумон. Ман дар Русия ҳастам. Занам паспорти Россия дорад. Мо бошем якто фарзанд дорем. Ман регистратсия яксола дорам. Патент насборо мешавад. Духтарам ҳам ҳуҷҷатош русӣ ҳаст. Илтимос ҷавоб диҳ акаҷон. Не, ин чизо барои кору фаъолият барои бепатент гаштани худат ягон сабаб шида наметавонад. То ана ҳамон ҳолате ки мисол ба воситаи ҳамсарат ё ки ба воситаи фарзандат худ ҳам паспорти Россияро нагирӣ агар. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. Хуби ака саломатит наст? Раҳмат барои хизматҳо. 3 моҳ шид патентма наспоридам. Дар рестр ғалтида бошум ё не? Агар ғалтида бошум граница бурам. Аз ӯ тараф мемонам будро. Вақте ки шаҳрванд дар рестр номаш меғалта, и маънои ӯ надорад ки мисол 4 спискада ворид шидани ном барои запрет на въезд кардан дохил мекунанд. яъне ки 99% ҳолатҳое ҳастае ки баромаден дигар даромада наметавонем. Рамазон нависонда: салому алайкум Сорбон бародар. кай авфи муҳоҷирон мешавад? Пешакӣ раҳмат. дар бораи авфи муҳоҷирон яъне ки ҳозирашда информатсия нестай. Наврӯз Қурбонов нависонда: ака ассалому алайкум. ай Қазоқистон Астана. такси дорем ба Питера. ҷавоб шуд те ака зарур ай. агар боша номерошона те саломат бошен. Не, мутаассифона надорем ин гуна ронандаҳое ки аз ҷойҳои гуфтагии худат кору фаъолият мекунанд. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум. даъваткунӣ ба хизмат мегам продлит шуда. ҳамин рост бошад? Не, ин гап рост нест. нақша пурра ба анҷом расидаги. Як нафари дигар нависондае: салом акаи Сорумон. ман рестрда ғалтидагиам. 2026 қонуни нав турма меган ака. дар бораи ҳами гап чанд нафаро гап задастанд ки рестрдагиёро аз озодӣ маҳрум мекунанд дигар чизо. Не, яъне ки рестр ғалтидагиё ин бо тариқи административни нарушенияҳо мешаванд. ин уголовни кодекс дар ягон алоқамандӣ надорад ва барои аз озодӣ маҳрум карданам ягон дахолат надорад.
Иванович нависондаем. Ака 5 мошик бе документ гаштам. Тоҷикистон чӣ хеле бурам? Возвращение бигирам ё ба паспорт равам. Ба паспорт биёи яъне ки ду вариант ҳай. Ҳам плюс дора, ҳам минус. Плюсуш ҳамея ки агар бе документ бидани тира огоҳ нашаванд, мисол документ талаб накунанд дар таможни гузаштан, ты запрет ношудан мегзарӣ меравӣ. Мисол як печат монанда ҳичи напирсанд агар. Дар ҳолате ки мисол бипирсанд, ты пешниҳод накунӣ, запрет мекунанд. И минус шуд. Ва возвращение народи нурам ҳамин хеле. Аз расе ки баромадӣ яъне бо тариқи запрет на въезд меброӣ. Бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошанд дар комментария бинависонед. Насиб Худо хоҳад бо дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.